Хандаи беғаши кӯдакон, чаҳчаҳи мурғакони хушилҳон, шилдирости дарёчаву чашмасорон, ҷӯйбори канори хонадон, табиати дилангез ва оташи тануру нони гарми гандумии модари хуштолеи тоҷик дар ноҳияи баландкӯҳ ва дурдаст, вале зебову дилфиреби Сангвор ҳар нафарро водор месозад, ки бо давлату миллати хеш ифтихор намояд ва аз соҳибистиқлолии мамлакат шукргузор бошад. Гаштугузори озод ва фароғату истироҳати гурӯҳи сокинон, алалхусус наврасон ва ҷавонон дар иҳотаи дарахтони сабзу хуррами ороишӣ, гулу буттаҳои рангоранг ва сабзазори ҳудуди ноҳия нишона аз тинҷиву оромӣ ва осудаҳолии аҳолӣ ба ҳисоб меравад. Аҷаб манзараи тасхирсоз дорад ҳаёти деҳот дар ноҳияи Сангвор. Ноҳияи Сангвор дар шарқи Ҷумҳурии Тоҷикистон аз ноҳияҳои тобеи марказ ба шумор меравад. Ноҳия ҳамқадами замони соҳибистиқлолии мамлакат мебошад, зеро он моҳи феврали соли 1991 таъсис ёфтааст ва давраи рушду тараққиёти соҳаҳои иқтисодию иҷтимоӣ ва боло рафтани сатҳи зиндагии аҳолии ноҳия маҳз дар ин замон таъмин шудааст. Масоҳати ноҳия 5984 километри мураббаъ буда, аз панҷ ҷамоати деҳот, аз ҷумла Тавилдара, Чилдара, Вахиё, Сангвор ва Ваҳдат таркиб ёфтааст. Баъди ноҳияи Мурғоб, Сангвор дуюмин ноҳияи калонтарини мамлакат аз ҷиҳати масоҳат маҳсуб меёбад. Сангвор дар канори руди Хингоб ва дар домони қаторкӯҳҳои Помир ҷойгир аст. Тавассути ноҳия дарёҳои дигар аз қабили Рангноб, оби Мазор, оби Сурхоб, оби Лухарвӣ ва ғайра ҷорӣ мешаванд. Ноҳияи Сангвор бо Тоҷикобод, Лахш, Рашт, Нуробод аз ноҳияҳои тобеи ҷумҳурӣ, ноҳияи Ховалинги вилояти Хатлон, ноҳияҳои Дарвоз, Ванҷ ва Мурғоби вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон ҳаммарз аст. Аҳолии ноҳияи Сангвор зиёда аз 25 500 нафарро ташкил медиҳад. Маркази ноҳия ҷамоати деҳоти Тавилдара мебошад, ки аз 19 деҳа иборат буда, дар он беш аз 7000 аҳолӣ ба сар мебарад. Бо шарофати истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон имрӯз маркази ноҳия ба як шаҳраки замонавию пешрафта табдил ёфтааст. Симои ноҳия дар даврони соҳибистиқлолӣ ба куллӣ тағйир ёфта ва имрӯз мо метавонем қайд намоем, ки маркази маъмурии ноҳияи Сангвор ба як шаҳраки ободу зебое табдил гаштааст ва ин ҳамаш аз самараи ваҳдати миллӣ ва сулҳу оромии кишвар дарак медиҳанд. Бинову иншооти дар замони соҳибистиқлолӣ бунёд шуда аз он далолат медиҳанд, ки мардуми ноҳияи Сангвор дар пайравӣ ба сиёсати созандаву бунёдкоронаи роҳбарияти олии мамлакат корҳои назаррасеро анҷом додаанд. Қариб ҳамаи иншооти мавҷуда дар маркази ноҳия дар даврони соҳибистиқлолии мамлакат бунёд шудаанд. Сар аз бинои маъмурии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия то дигар иншооти маъмурию хизматрасонӣ ва хонаҳои истиқоматӣ ба талаботи замони муосир ҷавобгӯ буда, дорои имконияти васеъ барои пешбурди фаъолият ва зиндагии шоиста ҳастанд. Бояд қайд намуд, ки тамоми сокинони ноҳия бо як дилгармӣ сиёсати хиратмандонаи Пешвои миллат муҳтарам ҷаноби олиро имрӯз сармашқи кори худ намуда ва барои ободонию созандагии тамоми ноҳия ва инчунин, ки яке аз гӯшаҳои зебои мамлакатамон ба ҳисоб меравад, саъю кӯшишҳои худро равона карда истоданд. Бахшида ба ҷашнҳои миллию давлатӣ, аз ҷумла бо мақсади сазовор таҷлил намудани 30-солагӣ ва 35-солагии истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар ноҳияи Сангвор нақшаи чорабиниҳои ободонию созандагӣ таҳия шуда, дар ин доира корҳои назаррас ба сомон расонида шудааст ва ин омил дар беҳбудии шароити зиндагии мардум заминаи устувор гузошт. Вобаста ба ҷашни 30-солагии истиқлоли давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон зиёда аз 100 иншоот ба нақша гирифта шуда буд, ки пурра сохта ва мавриди истифода қарор дода шудаанд. Доир ба татбиқи фармони Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон аз 7 январи соли 2022 таҳти рақами 311 оиди сазовор Ҷашн гирифтани 35-солагии истиқлоли давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистонамон дар ноҳияи Сангвор 80 иншоот ба нақша гирифта шудааст, ки аз ин 80 иншоот дар 3 соли охир 43 иншоот сохта мавриди истифода қарор дода шуданд ва дар боқимонда иншоотҳои дигар корҳои сохтмонӣ идома доранд. Бояд тазаккур дод, ки ноҳияи Сангвор аз пойтахти мамлакат шаҳри Душанбе дар масофаи 214 километр дуртар қарор дорад ва аз ноҳияҳои кӯҳии мамлакат маҳсуб меёбад. Бо вуҷуди чунин вазъ дар заминаи татбиқи ҳадафҳо бо дар назардошти талаботи мавҷуда, имрӯз сокинони ноҳия ба маҳсулоти ниёзи аввал пурра дастрасӣ доранд. Фаъол будани марказҳои савдою хизматрасонӣ дар ҳар гӯша боис шудааст, ки аҳолӣ аз ҳеҷ чиз танқисӣ накашида зиндагии созгор дошта бошанд. Дар маркази ноҳия боғи фарҳангию фароғатӣ ва майдони парчами давлатӣ, ки дар солҳои соҳибистиқлолии ҷумҳурӣ сохта мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шудаанд, фаъолият мекунанд. Дар маркази боғи мазкур муҷассамаи асосгузори аввалин давлати тоҷикон, давлати Сомониён, шоҳ Исмоили Сомонӣ қомат афрохтааст. Партафафшонии парчами миллӣ ва муҷассамаи шоҳ Исмоили Сомонӣ дар маркази ноҳия ҳисси ватандӯстӣ, меҳанпарастӣ ва арҷу эҳтиром гузоштан ба арзишҳои миллию эҳтироми таърихсозони миллатро дар қалби сокинон, хоса наврасону ҷавонон, боло мебарад. Мо сокинони ноҳияи Сангвор шукронаи тенҷию ободии ватани азизамон ва сарвари ғамхору ватанпарварро менамоем ва барои ободии як гӯшаи диёри ватан саҳми худро мегузорем. Боиси зикри хос аст, ки дар маросими ба истифодадиҳии аксари бинову иншооти мавҷуда дар ноҳияи Сангвор, аз ҷумла дар ифтитоҳи боғи фарҳангӣ фароғатӣ, майдони нишони давлатӣ, партафафшон намудани парчами миллӣ ва пардабардорӣ аз рӯи муҷассамаи Исмоили Сомонӣ, пешвои миллат, президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иштирок намуданд. Сарвари давлат борҳо барои шиносоӣ бо вазъи иқтисодию иҷтимоӣ ва шароити зиндагии мардум ба ноҳияи Сангвор сафарҳои корӣ анҷом доданд ва ин бозгӯи сиёсати инсондӯстонаи пешвои муаззами миллат аст. Дар заминаи ҳадафи чоруми стратегӣ саноатикунонии бо суръати кишвар дар ноҳияи Сангвор нақшаи чорабиниҳо таҳия шуда, якчанд коргоҳи нав мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шудааст. Ба фаъолият шурӯъ намудани корхонаҳои истихроҷи канданиҳои фоиданок аз ҷумлаи дастовардҳое мебошанд, ки дар соҳаи саноат ба вуқӯъ пайвастаанд. Тавре гуфтем, ноҳияи Сангвор ноҳияи кӯҳӣ маҳсуб меёбад ва дар қаъри кӯҳҳои сарбаафлоки ин гӯшаи дурдаст, вале пурганҷ канданиҳои зиёди фоиданок хобидаанд. Давоми солҳои охир оҳиста оҳиста самти иқтисодии ноҳия ба саноатикунонӣ ва равона карда шудааст, ки дар ин ҷо таъсис додани корхонаҳои истеҳсолии тиллои пошхӯрда ба ҳисоб меравад, ки қисми даромадии бюҷаи ноҳия аз ҳамин ҳисоб таъмин карда мешавад. Корхонаҳои истихроҷ ва коркарди тилло дар дили кӯҳҳои ноҳия боиси таъсиси ҷойҳои нави корӣ ва зиёд гардидани ҳаҷми истеҳсолот шудаанд, ки ин омил буҷҷаи даромади ноҳияро таъмин менамояд. Ҳоло дар ноҳия 4 корхонаи саноатии калон фаъолият менамояд. Аз ин, сокинон бо истифода аз имтиёзҳои фароҳамовардаи ҳукумати мамлакат дар ноҳия коргоҳҳои гуногуни хурди истеҳсолӣ бунёд кардаанд. Чӯбу тахта, дару тирезаҳои замонавӣ ва дигар масолеҳи сохтмонӣ қариб ки аз дигар ҷо оварда намешавад ва сокинон аз маҳсулоти худӣ истифода менамоянд. Ҳоло дар ноҳияи Сангвор 116 нафар соҳибкори хурди миёна бо шаҳодатнома ва патент фаъолият намуда, дар таъмини аҳолӣ бо маводи зарурӣ саҳми арзанда мегузоранд. Шумораи ташкилотҳои сохтмонӣ ба 8 адад баробар аст, ки ҳар кадом дар раванди корҳои созандагиву бунёдкорӣ бо ҷалби сокинони маҳаллӣ ҳиссаи арзандаи худро мегузоранд. Амалӣ гардидани барномаи рушди иқтисодию иҷтимоии ноҳияи Сангвор барои солҳои 2021-2025 бо 174 лоиҳа ва дар доираи 147 миллиону 589 ҳазор сомонӣ дар беҳбудии хоҷагии халқ замина гузоштааст. Барномаи мазкур дар асоси омӯзиш ва таҳлили соҳаҳои иқтисодию иҷтимоии ноҳия таҳия гардида, самтҳои асосии ҳаёти ҷомеаро фарогир мебошад. Маврид ба қайд аст, ки шуғли асосии сокинони ноҳияи Сангвор боғдорӣ, картошкапарварӣ, чорводорӣ, ғаллакорӣ ва занбури асалпарварӣ мебошад. Рушди асосии иқтисодии ноҳия 70% ба самти кишоварзӣ равона карда шудааст. Бо назардошти иқлими мусоид, обу ҳаво ва гуногунии табиат, сокинон ҳар ваҷаб замини корамро самаранок истифода бурда, намудҳои гуногуни зироати кишоварзиро кишт менамоянд. Майдони умумии заминҳо дар ноҳияи Сангвор наздики 600 ҳазор гектарро ташкил медиҳад. Аз он ҷумла заминҳои корами обӣ 2540 гектар, лалмӣ 706 гектар ва ҷангалзор 19738 гектар мебошад. Дар тӯли солҳои истиқлолият бо дастгирии ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон зиёда аз 1000 гектар замин ба гардиши кишоварзӣ ворид карда шудааст. Боз нақша чорабиное дорем, ки минбаъда боз заминҳое, ки аз гардиши кишоварзӣ берун мондагӣ ҳастанд, ба гардиши кишоварзӣ барои самаранок истифода бурдани замин сайру кӯшишро ба харҷ диҳем. Таҷдиди хоҷагиҳои деҳқонии калон дар солҳои соҳибистиқлолии мамлакат боиси дастрасӣ пайдо намудани аҳолӣ ба заминҳои кишоварзӣ гардида, ин омил дар беҳтар шудани сатҳи зиндагии мардум асос гузошт. Айни замон дар ноҳияи Сангвор 602 хоҷагии деҳқонӣ фаъолият мекунад ва деҳқонон ҳамасола дар майдони қариб 2200 гектар намудҳои гуногуни зироати кишоварзиро кишту парвариш менамоянд. Тибқи дурнамои сохтори кишоварзӣ дар соли ҷорӣ майдони умумӣ ба 1247 гектар баробар мебошад, ки мувофиқи нақшабандӣ 996 гектар замини обӣ буда, аз он 251 гектар замини лалмӣ мебошад. Имсол дар майдони 330 гектар кишти ғалладонагӣ гузаронда шудааст, ки аз он 240 гектар гандум, 23 гектар ҷав, 67 гектар боқлиё ва дар майдони 800 гектар кишти картошка ба нақша гирифта шудааст. Бар зами ин дар 10 гектар кишти хӯроки чорво гузаронда шудааст ва 2 гектар бунёди боғи нав ва 98 гектар майдони алафзор ва барои алафҳои киштшудаи солҳои гузашта мебошанд. Дар доираи тавсияву маслиҳатҳои судманди роҳбарияти давлат ва ҳукумати мамлакат, сокинони шарафманди ноҳияи Сангвор заминҳои наздиҳавлигиро ҳам самараноку оқилона истифода бурда, аз он манфиати хуб ба даст меоранд. Дар ноҳияи Сангвор 1381 гектар замини наздиҳавлигӣ ҷудо шудагӣ аст. Аз ин 170 гектараш замини фонди манзилро дар бар мегирад. 34 га хоҷагӣ ёрирасон. Мардуми ноҳияи Сангвор ҳар як порчазамине, ки дар марзи маъмурии ноҳияи Сангвор ҳаст, самаранок истифода бурда, аз он ҳосилҳои хуб ба даст меоранд. Бо назардошти баландкӯҳ будан ва иқлими мусоид доштан, картошкае, ки дар ноҳияи Сангвор истеҳсол мешавад, аз лиҳози таъм ва мазза фарқкунанда мебошад. Дар ҳамин замина хоҷагидорони ноҳия ҳамасола майдони ин навъи зироати кишоварзиро зиёд намуда, ҳаҷми истеҳсолотро низ боло мебаранд. Ҳар сол дар ноҳия дар майдони то 800 гектар кишти картошка гузаронда шуда, беш аз 235 сентнер ҳосил ба даст оварда мешавад. Боғдорӣ ҳам таи солҳои охир дар ноҳияи Сангвор ривоҷу равнақ ёфтааст. Дар хоҷагиҳои ҷамоавӣ ва деҳқонӣ 287 гектар боғи мевадиҳанда мавҷуд аст. Аз ин миқдор боғ мардум аз 4 то 5 тонн маҳсулоти тару тоза ҷамъоварӣ мекунанд ва ба бозор содирот мекунанд. Худи ҳамин сол аз ҷониби боғдорон дар масоҳати 2 гектар боғи нави дарахтони мевадиҳанда бунёд карда шудааст. Дар шароити ноҳияи Сангвор қариб ҳама намуди дарахтони мевадиҳанда парвариш меёбад. Себ аз меваҳое маҳсуб меёбад, ки дар ноҳия баробари боғҳои калон боз дар назди ҳавлии сокинон нашъунамои хуб дорад. Сокинон меваи ҷамъоварӣшударо ҳамчунин ба бозорҳои дигар шаҳру ноҳияҳои мамлакат барои фурӯш бурда, аз ин ҳисоб ҳам зиндагии хешро пеш мебаранд. Субҳи ноҳияи Сангвор бо манзараи аҷоиби тасхирсоз оғоз мегардад. Мардум чорвои худро ба ҷои муайян оварда, ҷониби чарогоҳ равон мекунанд. Ҳар рӯз ба навбат нигоҳубини чорвои майда ва ҳам калони шохдорро як оила ба ӯҳда мегирад, ки ин аз иттифоқӣ, сарҷамъӣ ва муттаҳидии аҳолӣ дарак медиҳад. Қисми зиёди масоҳати ноҳияи Сангворро чарогоҳ ташкил медиҳад. Аз рӯи нишондодҳо масоҳати умумии чарогоҳҳо дар ноҳия 170 981 гектар аст. Бо мақсади истифодаи самараноки чарогоҳҳои мавҷуда мардум шумораи зиёди чорворо парвариш менамоянд. Дар ҳар як хоҷагии шахсӣ ба назар мерасад то 4-5 сар чорвои калони шохдор нигоҳу бин доранд. Аз зиёда аз 20 то 30 сар то 50 сар ҳам чорвои майдаро мардум имрӯз парвариш карда истодаанд. Мардуми ноҳия маҳсулоти гӯштӣ, маҳсулоти шириро аз ҳисоби хоҷагии шахсии худшо истеҳсол карда истодаанд ва ба бозор содирот мекунанд. Таъмини амнияти озуқаворӣ яке аз ҳадафҳои асосии давлат ба ҳисоб меравад, ки инро мардум хуб дарк карданд. Ҳоло саршумори чорвои калони шохдор дар ноҳия ба зиёда аз 40 ҳазор баробар буда, моли майда 90 ҳазор сарро ташкил медиҳад. Дар заминаи истифодаи самараноки чарогоҳҳо ва парвариши дурусти чорво ҳамасола дар ҳаҷми зиёда аз 16 миллион сомонӣ маҳсулоти чорводорӣ, аз ҷумла гӯшту шир истеҳсол карда мешавад. Дар баробари он ки чорвои аҳолӣ дар чарогоҳҳои ноҳия чаронида мешавад, боз аз дигар шаҳру ноҳияҳои мамлакат дар мавсими гармӣ рамаҳои зиёди моли майда интиқол меёбад ва дар шароити мувофиқи ин ҷо нигоҳубин ва парвариш карда мешавад. Дар ҳудуди ноҳияи Сангвор 97 912 гектарро дигар шаҳру ноҳияҳо истифода мебаранд. Ин заминҳо заминҳои чарогоҳ мебошанд, ба тариқи шаҳрномавӣ ҳамчун чарогоҳ истифода мебаранд. Ба инҳо дохил мешавад ноҳияи Вахш, Ҷалолиддини Балхӣ, ноҳияи Панҷ, ноҳияи Темурмалик ва ноҳияи Дӯстӣ, ноҳияи Рӯдакӣ. Паррандапарварӣ ҳам аз фаъолияти ҳамешагии сокинони ноҳияи Сангвор ба шумор меравад. Дар ҳар хонадон аз 10 то 20 ва зиёда аз ин парранда, аз ҷумла мурғ парвариш карда мешавад. Бо ин амал сокинон худро бо гӯшт ва тухми парранда таъмин менамоянд, ки ин ҳам як воситаи даромад ба хонаводаҳо мебошад. Имрӯз сокинони ноҳияи Сангвор зиндагии шоиста доранд ва меҳнати пайвастаашон боис гардидааст, ки дар ҳаёт камбудӣ надоранд. Асали Тавилдара шояд кам нафарон бошанд, ки овозаи асали хуштаъму лазизи Тавилдараро нашунида бошанд. Бале, ин ҳамон асалест, ки дар қалби кӯҳҳои сарбаафлок, канори ҷангалзори иборат аз дарахту бутта ва гулу гиёҳҳои шифобахш, яъне дар ноҳияи Сангвор истеҳсол мегардад. Занбури асалпарварӣ дар ноҳияи Сангвор яке аз самтҳои асосии соҳаи кишоварзӣ ба ҳисоб меравад, ки сол ба сол рушду намо ёфта истодааст. Дар ноҳия ассотсиатсияи занбурпарварон фаъолият мекунад ва ҳар як сокин ҳам дар алоҳидагӣ дорои оилаҳои занбури асал мебошад. Ҳозир мо дар ассотсиатсияи занбурпарварӣ, ки барои хоҷагиҳои фермериро занбур истеҳсол мекунанд ва парвариш мекунанд, қарор дорем. Зиёда аз 3060 оилаи занбур ба ҳамун аҳолии занбурпарварон дода шудагиа ҳамин ассотсиатсия. Ҳар сол ҳамин 3060 оила занбуре, ки ба қайд гирифта шудааст, қариб то 60 тонна асал сифате, ки имрӯз асали Тавилдара мегӯянд, ҳаминҷо истеҳсол ва ба фурӯш бароварда мешавад. Ҳоло дар ноҳияи Сангвор 17530 оилаи занбури асал парвариш меёбад. Табиати ноҳияи Сангвор барои соҳаи занбури асалпарварӣ бисёр муфид, бисёр мусоидат мекунад ва занбури асалпарварӣ мардум ин як шуғли асосӣ мебошад ва аз ҳисоби занбури асал ва аз ҳисоби асалҳои ҷамъоварӣ шуда беҳад фоидаи хуб ба даст оварда истодаанд ва аз ин ҳисоб зиндагии худро пеш бурда истодаанд. Ҳамин имконият, ҳамин шароитро мардум бисёр ба манфиат истифода бурда истодаанд. Ҳамасола занбурпарварони ноҳия ба миқдори 300-320 тонна асали хушсифати табиӣ истеҳсол намуда, ба бозори истеъмолии мамлакат пешниҳод мекунанд ва ҳамчунин ба хориҷа содир менамоянд. Соли гузашта 318 тонна асал ҷамъоварӣ шуда буд ва солҳои гузашта албатта ин шумора камтар ба назар мерасид. Сол то сол ҳаҷми истеҳсоли асал зиёд шуда истодааст. Занбурпарварон дар кори худ таҷрибаи ғанӣ доранд ва агар ин фаъолият барои сокинони ноҳияи Сангвор меросӣ гӯем ҳам хато нахоҳем кард, зеро ин шуғл барои онҳо аз насл ба насл гузаштааст. Оилаҳое ҳастанд, ки ҳамаи аъзоҳояшон ба занбурпарварӣ машғул мебошанд. Оромию тинҷии мамлакат дар ҳаракати пайвастаи воситаҳои нақлиёти гуногун, аз ҷумла мошинҳои боркаш аз ноҳияи Сангвор ба дигар шаҳру ноҳияҳои кишвар ва баръакс замина гузоштааст ва ин сабаб гардидааст, ки тоҷирон маҳсулоти ниёзи мардумро ба ноҳия ворид созанд ва дастранҷи сокинонро содирот намоянд. Бояд тазаккур дод, ки заминаи ҳамаи рушду пешравиҳо ва дастовардҳои беназири соҳибистиқлолӣ дар мамлакат аз низоми мукаммали кор дар соҳаи маориф сарчашма мегирад. Таъмин будани кормандони соҳаи маориф дар ноҳияи Сангвор бо шароити замонавӣ аз таваҷҷӯҳу дастгириҳои пайвастаи ҳукумати мамлакат далолат медиҳад. Бинои хуштарҳу замонавии шӯъбаи маориф, ки дар маркази ноҳия зебо қомат афрохтааст, дар доираи нақшаи чорабиниҳои ободонию созандагӣ ба хотири истиқболи сазовор аз ҷашни муқаддаси миллӣ истиқлолияти давлатӣ бунёд шуда, бо иштироки бевоситаи пешвои миллат, президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шудааст. Дар ноҳияи Сангвор 58 муассисаи таълимӣ, 22 муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ, 9 муассисаи таҳсилоти умумии асосӣ, 27 муассисаи таҳсилоти ибтидоӣ, як мактаб интернати ҷумҳуриявӣ, як интернати наздимактабӣ, 3 кӯдакистон ва марказҳои инкишофи кӯдак дар назди муассисаҳои таълимӣ фаъолият доранд. Дар се зинаи таълим ибтидоӣ, умумии асосӣ ва миёнаи умумӣ 5196 хонанда ба таълим фаро гирифта шудааст. Ҳар сол тахминан то 400 нафар хонандагони муассисаҳои таълимии мо тибқи маркази миллии тестӣ ва тибқи квотаи президентӣ ба макотибҳои олӣ дохил шуда, баъди хатм ба ноҳия баргашта ва дар ҳамаи соҳаҳои хоҷагии халқ кор фаъолият мекунанд. Бисёртар духтарон ба макотибҳои олӣ рафта мехонанд ва баргашта дар соҳаи маориф бисёртар кор фаъолият мекунанд. Сол то сол маблағгузорӣ дар соҳаи маорифи мамлакат зиёд мегардад ва дар ин раванд ноҳияи Сангвор ҳам бебаҳра нест. Дар соли 2025 аз ҳисоби буҷети маҳаллӣ ба соҳаи маорифи ноҳия 32 895 786 сомонӣ ба нақша гирифта шудааст, ки ин нишондод нисбат ба солҳои қаблӣ ба маротиб зиёд мебошад. Бо назардошти афзоиши аҳолӣ ҳамасола дар ноҳия иншооти наву замонавӣ сохта мавриди баҳрабардорӣ қарор дода мешавад. Солҳои пешин дар ноҳияи Сангвор 17 муассисаи таълимӣ дар вагонҳо, дар хонаҳои шахсӣ ҷойгир буданд. Ҳатто омӯзгорон намерасиданд. Ҳоло хушбахтона бо дастгирии Пешвои муаззами миллат имрӯз соҳаи маориф рӯз ба рӯз афзоиш ёфта истодааст. Дар даврони истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар ноҳия ҳамасола 2-3 бинои муассисаҳои таълимӣ ба истифода дода мешавад. Раванди бо суръати корҳои сохтмонӣ дар чанд муассисаи нави таълимӣ бозгӯи таваҷҷӯҳ зоҳир гардидан ба мукаммал сохтани низоми фаъолияти соҳаи маориф аст. Имрӯз тақозои замон аст, бояд ки ҳамаи таваҷҷӯҳи Пешвои муаззами миллат дар чӣ тавре ки дар паёмашон, дар ҳамаи сафарҳои корию дар баромадашон қайд мекунанд, пеш аз ҳама соҳаи маориф соҳаи аввалин дараҷа аст, соҳаи калидӣ аст. Моро лозим аст ки маорифчони ноҳияи Сангвор ҷавобан ба ғамхориҳои Пешвои муаззами миллат корро дар ин самт хуб ба роҳ монда, барои тарбияи насли наврас, барои ояндаи дурахшони миллату давлати хеш бояд саҳми босазои худро гузорем. Хонандагон ҳам аз таваҷҷӯҳу ғамхориҳои доимии роҳбарияти олии мамлакат изҳори қаноатмандӣ мекунанд ва бо истифода аз шароити мусоиди донишандӯзӣ барои соҳиби илм гардидан талош менамоянд. Дар тамоми муассисаҳои ноҳияи Сангвор шароитҳо барои хонандагон муҳайё мебошад. Мо хонандагон кӯшиш менамоем, ки аз тамоми шароитҳо самаранок истифода бурда, дар оянда мутахассис шуда, дар тамоми соҳаҳои иқтисодию иҷтимоӣ кор ва фаъолият карда ва дар рушди мамлакат саҳми назарраси худро гузорем. Ин ҳама шароитҳое, ки имрӯз барои мо муҳайё мебошад, самараи истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад. Моро зарур аст, ки имрӯз ба қадри ин сулҳу оромӣ, суботи кишвар бирасем. Ҷалби кӯдакон ба муассисаҳои томактабӣ низ дар ноҳияи Сангвор қобили таҳсин аст. Дар шароити кӯҳистон фаъолияти назаррас доштани кӯдакистонҳо аз пойдории сулҳу суботи сартосарӣ, истиқлолияти давлатӣ ва некуаҳволии аҳолӣ дарак медиҳад. Ҳоло дар ноҳияи Сангвор 3 кӯдакистон амал мекунад, ки дар онҳо зиёда аз 100 кӯдаки хуштолеъ ба тарбия фаро гирифта шудааст. Ғайр аз ин, дар назди 13 муассисаи таълимӣ марказҳои инкишофи кӯдак таъсис дода шудааст. Дар марказҳои мазкур 234 кӯдаки синни 5 ва 6 сола ба таълиму тарбия фаро гирифта шудааст. Омӯзгорони муассисаҳои таълимии ноҳия дар заминаи дастгирию ғамхориҳои давлат ва ҳукумати мамлакат ба раванди таълим аҳамияти аввалиндараҷа зоҳир намуда, барои донишандӯзии хонандагон пайваста талош меварзанд. Омӯзгороне, ки баъди хатми донишгоҳу донишкадаҳои олӣ ба зодгоҳи хеш баргашта, имрӯз ба тарбияи насли наврас машғул мебошанд, кам нестанд. Тибқи квотаи президентӣ аз соли 1997 то ин ҷониб зиёда аз 300 нафар ба донишгоҳу донишкадаҳои ҷумҳурӣ дохил гардида, аксари онҳо донишгоҳро хатм намуда, дар соҳаҳои гуногуни хоҷагии халқи ноҳия кору фаъолият намуда истодаанд. Бо нафароне суҳбат намудем, ки тавассути квотаи президентӣ донишгоҳро хатм намуданд ва имрӯз омӯзгор шуда Дар зодгоҳашон ба хонандагон дарс мегӯянд. Ман хатмкардаи худи ҳамин муассиса буда, соли 2020 тибқи квотаи президентӣ ба Донишгоҳи миллии Тоҷикистон дохил шуда, онро соли 2024 бо баҳои хубу аъло хатм намудам. Ҳоло бошад, ба ҳайси омӯзгори фанни химия кору фаъолият карда истодаам. Миннатдории худро ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мерасонам, ки нисбати мо ҷавонон ғамхориҳои беандозаи худро зоҳир менамоянд. Имрӯз дар соҳаи маориф барои мо омӯзгорони ҷавон ҳама шароитҳо фароҳам мебошад. Аз рӯи низоми муосири таълим ба хонандагон дарс медиҳем. Занону бонувони ноҳияи Сангвор бо шукргузорӣ аз тинҷиву осудагии мамлакат ба ғайр аз соҳаи маориф боз дар дигар соҳаҳои хоҷагии халқ ҳам фаъолияти назаррас доранд. Шумораи занону бонувони хизматчии давлатӣ, омӯзгор, табиб, иқтисодчӣ, тоҷир, хоҷагидор ва ғайра дар ноҳияи Сангвор кам нест. Дар ноҳияи Сангвор баҳри татбиқи қарори Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи стратегияи миллии фаъолгардонии нақши занон дар Ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2021-2030 ва қарори Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи барномаи давлатии тарбия, интихоб ва ҷобаҷогузории кадрҳои роҳбарикунандаи Ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҳисоби занону духтарони болаёқатманд барои солҳои 2023-2030 чораҳои зарурӣ андешида шуда истодааст. Дар ноҳияи шумораи умумии занон 12511 нафарро ташкил медиҳад. Аз ҷумла занони қобили меҳнат 5910 нафар, занони роҳбарикунанда 29 нафар, дар соҳаи маориф бошад 193 нафар, соҳаи тандурустӣ 142 нафар, ҳифзи ҳуқуқ 4 нафар, соҳаи фарҳанг 22 нафар, роҳбарони хоҷагии деҳқонӣ 82 нафар, занони соҳибкор 18 нафар фаъолият менамоянд. Ҷиҳати ҷалби ҷавонону наврасон ба касбомӯзӣ аз ҷониби масъулони соҳа пайваста тадбирҳои зарурӣ андешида мешавад. Имрӯз дар ноҳия литсейи касбии техникӣ фаъолият мекунад, ки дар он аз ҷумла ба омӯзиши касбу ҳунарҳои мардумӣ аҳамияти аввалин дараҷа зоҳир карда шудааст. Дар литсей 387 нафар писар ва 183 нафар духтар ба аз худ намудани касбу ҳунар машғул мебошад. Ғайр аз ин, дар ноҳия филиали муассисаи давлатии Маркази рушди ҳунармандӣ ва малакаҳои касбии муосир фаъолият менамояд. Филиали муассисаи давлатии Маркази рушди ҳунармандӣ ва малакаҳои касбии муосир дар ноҳияи Сангвор тибқи иҷозатномаи Агентии назорат дар соҳаи маориф ва илми Ҷумҳурии Тоҷикистон аз рӯи се самт шартномавӣ, худмаблағгузор ва валидатсия фаъолияти худро ба роҳ мондааст. Айни замон дар муассиса аз рӯи 6 ихтисос оҳангар, кафшергар, ошпаз, қаннот, дузанда, сартарош ва асосҳои омӯзиши компютер ба роҳ мондааст ва тибқи барномаҳои таълимӣ амал менамояд. Дар муассиса айни замон 120 нафар таълимгиранда, касбомӯз таълим гирифта истоданд. Солимии аҳолӣ бойгарии давлат аст. Зери ҳамин шиор табибону ҳамшираҳои шавқати мушфиқу ғамхори беморхонаҳо, бунгоҳу марказ ва хонаҳои саломатӣ, инчунин дигар муассисаҳои тандурустии ноҳия баҳри таъмини солимии аҳолӣ шабонарӯзӣ фаъолият мекунанд. Вазъи хизматрасонии тиббӣ сол ба сол назаррас буда, бо дастгирии бевоситаи Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон, Вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии Ҷумҳурии Тоҷикистон, мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии ноҳия сол ба сол дар самти соҳаи тандурустӣ дастгириҳо рушд ёфта истодаанд. 5 соли охир агар дида бароем, дар умум дар муассисаҳои тандурустии ноҳия чи аз ҷиҳати таҷҳизотҳои тиббӣ бошад, чи аз ҷиҳати маводҳои доруворӣ бошад, ба маблағи зиёда аз 3 400 000 ворид шудааст. Имрӯз беморхонаи марказии ноҳияи Сангвор дорои шароити хуб дар самти ташхис ва табобати аҳолӣ мебошад. Дар ноҳияи Сангвор як беморхонаи марказии ноҳиявӣ, ду беморхонаи минтақавӣ дорои 120 кат фаъолият мекунанд. То даврони соҳибистиқлолӣ дар ноҳия як беморхонаи минтақавӣ фаъолият мекард. Дар давраи соҳибистиқлолӣ ду беморхонаи минтақавӣ ва як беморхонаи марказӣ, ки дорои 5 шӯъба шид, сохта ба истифода дода шудаанд. Дар соли 2021 шӯъбаи бемориҳои сироятӣ сохта ба истифода дода шуд, ки дорои 20 кат мебошад ва имрӯзҳо ба аҳолии ноҳия хизмат расонда истодаанд. Беморону дигар корафтодагон аз сатҳи хизматрасонӣ ва имкониятҳо барои ташхису табобат дар иншооти тиббӣ изҳори қаноатмандӣ мекунанд ва мавҷуд будани чунин шароити хубро дар ноҳияҳои дурдасти мамлакат самараи истиқлолияти давлатӣ ва сулҳу осоиштагӣ медонанд. Дар ҳамин больницаи марказӣ омада бистарӣ шидам, 8 рӯз шид, бо касали бемории стумура. Хай, худоро шукр, хеле беҳтаракис мекунам. Нақсис кайсодам, ҳозир хидмат мерум, ба ҳазур мерам, меом берун. Хидматрасонӣ миннатдорам ман аз инҳо. Шароит соза, шароит беҳтарин шароит ҳамин ҳамеша воқеа. Ҳозир ҳаминҷа рентген мекунӣ. Пеш шанбе мерафтем Қараболо, мерафтем рентген кардан. Гоҳ вақте мешид ки ғарб мерафтем рентген кардан. Ҳозир ҳама шароитш ҳаминҷа, худоро шукр, рентген мекунанд, анализора лаборатория анализотро ташхис мекунанд. Бисёр хуб шидааст. Саргардони бад намешава одам. Ман 80 рафтам ман. Ғарб мегӯянд бо инҷа мошину бо иши ёки барои бар анализа битида ғарб, онҷа бо чиша бигӣ биё результат бигӣ. Ҳозир бисёр хушрӯ шуд, беҳтарин аст. Бинову иншооти мавҷудаи беморхонаи марказии ноҳияи Сангвор наву замонавӣ мебошад. Иншооти пештара низ аз таъмири пурра бароварда шудааст ва дастгоҳу таҷҳизотҳои мавриди истифода қарор дошта аз насли наванд. Ҳоло аз ҷониби Вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар шӯъбаи таваллудхона, шӯъбаи кӯдакона ва шӯъбаи ҷарроҳӣ таъмир бо маром рафта истодааст. Шӯъбаи таваллудхона рӯзҳои наздик таъмираш ба анҷом меёбад. Кор дар шӯъбаи кӯдакона ва шӯъбаи ҷарроҳӣ ва ошхонаи беморхонаи марказии ноҳия бо маром рафта истодааст. Муассисаи бистаринамоии ноҳия аз 5 шӯъба иборат мебошад, аз ҷумла шӯъбаи ҷарроҳӣ, бемориҳои кӯдакона, бемориҳои дарунӣ, таваллудхона ва бемориҳои сироятӣ. Дар ҳар кадом аз ин шӯъбаҳо табибони соҳибтаҷриба фаъолият доранд. 62,6% табибони беморхона дорои тахассуси баланди соҳавӣ мебошанд. Ҳама сола баъди хатми Донишгоҳи давлатии тиббии Тоҷикистон тибқи квотаи президентӣ мутахассисони ҷавон ба ҷои кор ҳозир шуда истодаанд. Норасоии кадрҳо бошад, сол ба сол дар ноҳия хеле кам ба назар мерасад. Ба ғайр аз беморхонаи марказӣ дар ноҳия боз ду беморхонаи минтақавӣ бо шароити замонавӣ ба қабул, ташхис ва табобати аҳолӣ мавҷуд мебошад. Шумораи марказ, бунгоҳ ва хонаҳои саломатӣ бошад ба беш аз 30 адад баробар аст ва дар ҳар кадоми он ба аҳолӣ кӯмаки аввалияи тиббӣ расонида мешавад ва кормандон дар таъмини ташаккули тарзи ҳаёти солим саҳми назаррас доранд. Ҳамаи ҳамин шароитҳое ки ҳозир шидааст, ҳамин ба шарофияти истиқлолият. Раҳмат ба ҳамаи сардорҳои давлати мо ки Худованд ҳамеша сардори мо бошанд. Ин шароитҳоро барои халқ, барои халқи худ муҳайё карданд. Ина роҳ расо чӣ хел пештар омадан инҷа як чӣ буд, мушкил буд. Ҳамин те мегӯянд, ҳамун як вақт як китоб хонда будем, дил дар кафи даст, ҳам ҷуну дар кафи даст меомадем, мерафтем. Ина бибин чӣ хел роҳҳоро соз карданд ки беташвиш мошино мераванд. Касе ки ношукрӣ мекунад, ӯ инсонам нест. Ҳамон одаме ки ҳамин замонара дастурхонҳои пури ин замонара ира касе курнамакӣ мекунад, ӯ инсонам нест. Бояд қадр кунем мо ира. Фарҳангиёни ноҳияи Сангвор дар бинои боҳашамату зебои қасри фарҳанг фаъолият менамоянд. Дар маркази ноҳия мавҷуд будани чунин иншооти дорои шароити мукаммал барои аҳли фарҳанг боис бар он гардидааст, ки чорабиниҳои гуногуни маърифатӣ дар сатҳи баланд баргузор карда шавад. Тавре ки медонед, ноҳияи Сангвор ин худзодаи истиқлол аст, яъне ки дар давраи истиқлол Таъсис ёфтааст ва ҳама он дастовардҳое ки имрӯз мо мана шоҳид гашта истодем, ҳама ин дастовардҳо яъне самараи анамин истиқлол аст ва ин кохи боҳашамате ки дар маркази ноҳия бо 438 ҷой нишаст бо иштироки бевоситаи ҷаноби олӣ пешвои муаззами миллат муҳтарам ҷаноби олӣ ба фаъолият оғоз кард. Ин яке аз ҳамин самараҳои ҳамин истиқлолият аст. Дар баробари ин мана майдони парчами давлатӣ, майдони нишони давлатӣ, муҷассамаи шоҳ Исмоили Сомонӣ, инҳо ҳама дар давоми чанд соли охир бунёд гаштанд, ки яке аз марказҳои асосии фарҳангӣ ва гаштугузори бигӯем ки маишии одамон ба ҳисоб мераванд. Қасри фарҳанг иборат аз толори калону барҳавои консертӣ, китобхона, ҳуҷраҳои корӣ ва дигар иншооти ёрирасон мебошад. Дар китобхона номгӯи зиёди адабиёти гуногун ҷамъоварӣ шудааст, ки барои дӯстдорони каломи бадеъ дастрас мебошад. Кормандони театри халқӣ дар назди шӯъбаи фарҳанги ноҳия бо эҷоду иҷрои саҳнаҳои ҷолиби фарҳангию фароғатӣ дар таъмини истироҳати сокинон саҳми арзанда доранд. Дар ноҳияи Сангвор 15 муассисаи фарҳангӣ фаъолият дорад. Ба ғайр аз ин 35 адад ёдгориҳои таърихӣ дар ҳудуди ноҳия дар маҷмӯъ ба қайд гирифта шудааст, ки аз инҳо як ёдгории таърихӣ аҳамияти ҷумҳуриявӣ дорад, ёдгории ҳазрати Бурхи Валӣ ва боқимонда ёдгориҳо аҳамияти маҳаллӣ доранд. Кормандони бахши фарҳанг дар тамоми чорабиниҳо сатҳи ноҳиявӣ ҷумҳуриявӣ фаъолона иштирок доранд. Пайваста кӯшиш мекунанд, ки сиёсати фарҳангии ҳукумати ҷумҳуриро ва ташаккули фазои ягонаи фарҳангиро дар ноҳия амалӣ намоянд. Дар баробари фаъолияти назарраси қасри фарҳанг, театри халқӣ ва китобхона дар марказ, боз дар деҳоти ноҳия ҳам иншооти фарҳангӣ, аз ҷумла 3 хонаи фарҳанг, 6 китобхона ва 2 клуби деҳотӣ фаъолият менамояд. Дар маҷмӯъ 23869 шумораи китобҳо, яъне дар 7 китобхона мавҷуд аст, ки асосан гӯем ки қисми зиёди ино дар деҳҳои дурдаст ҷой кардагием. Яъне 7 китобхона, 6 китобхона ин дар деҳҳои дурдаст аст, фақат як китобхона дар маркази ноҳия. Истиқлолият яъне албатта барои ҳар як фарди тоҷик ин чизи муқаддас аст, чизи аввалин дараҷа, яъне ки чун обу ҳаво барои мо муҳиму ман арзёбӣ мегардад ва мо инро нағз дар мекунем, аз ҷумла тамоми сокинони ноҳия. Ҷавонони саодатманди Ҷумҳурии Тоҷикистон хушҳол аз он ҳастанд, ки баҳри фароҳам овардани шароит барои кору зиндагӣ ва таҳсили онҳо аз тарафи ҳукумати мамлакат пайваста тадбирҳои зарурӣ андешида мешавад. Аз таваҷҷӯҳ ва дастгириҳои пайвастаи давлат ва ҳукумати ҷумҳурӣ ҷавонони хуштолеи ноҳияи Сангвор ҳам бенасиб нестанд. Дар ноҳияи Сангвор айни ҳол 8688 нафар ҷавонон фаъолият доранд. Бахши кор бо ҷавонон ва варзиши ноҳияи Сангвор дар асоси нақша чорабиниҳо ва дастуру супоришҳои Кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон кор ва фаъолият намуда истодааст. Имрӯз ки шумораи зиёди аҳолиро ҷавонон ташкил медиҳанд ва хушбахтона онҳо ҷавонони фаъоле ҳастанд, ки дар ташкилоту муассисаҳо ва дар чи бештари онҳо дар соҳаи маориф ва соҳаи тандурустӣ кор ва фаъолият намуда истодаанд. Имрӯз дар ноҳияи Сангвор барои донишандӯзии ҷавонон ҳама гуна шароит мавҷуд мебошад ва бо истифода аз ин қишри ҷомеа дар ноҳия ба дастовардҳои назаррас ноил гардидаанд. Варзиш қосиди сулҳ аст. Бо ба инобат гирифтани ин андеша дар ноҳия барои машқу тамрин ва машғул шудани ҷавонон ба ҳар гуна бозӣ, варзишгоҳ, толор ва майдончаҳои варзиш бунёд карда шудааст. Имрӯз дар маркази ноҳия варзишгоҳи марказӣ бо 4000 ҷойи нишаст фаъолият дорад, ки дилхоҳ ҷавонон дар кадом соатҳое ки хоҳанд рафта ба бозиҳои варзишӣ машғул мешаванд, ки дар он ҷо барои гузарондани мусобиқаҳои варзишии футбол ва волейбол хеле мусоид мебошад. Айни ҳол дар ноҳияи Сангвор 7 майдончаи варзишӣ замонавӣ сохта шудааст, ки дар ҷамоатҳои деҳот қарор доранд ва ҷавонон метавонанд, ки аз онҳо истифода баранд ва имрӯзҳо ҷавонони мо рӯ оварданд ба мусобиқаҳои варзишӣ, бисёртар футболи хурд ва волейбол, инчунин гӯштингирӣ дар байни ҷавонон ва наврасон хеле маъруф гардида истааст, ки ҷавонони ноҳияи мо хеле ба ин майлу рағбати зиёд доранд. Толорҳои варзишӣ бошад дар ноҳия 6 ададро ташкил медиҳанд, ки дар онҳо 309 нафар наврасон ва ҷавонон ба машқу тамрин фаро гирифта шудаанд. Наврасону ҷавонони ноҳия тарзи ҳаёти солимро интихоб намуда, зери роҳнамоии устодони варзиш пайваста ба бозиҳои футбол, волейбол, баскетбол ва ғайра машғул мешаванд. Рушди соҳаи сайёҳӣ дар ноҳияи Сангвор дар заминаи татбиқи барномаи рушди иқтисодиву иҷтимоии ноҳия барои солҳои 2021-2025 таъмин гардидааст. Аз 174 лоиҳае, ки барнома фаро мегирад, 23 тои он ба соҳаи сайёҳӣ нигаронида шудааст. Бунёд шудани меҳмонхонаҳои дорои шароити замонавӣ дар замони соҳибистиқлолӣ имкон медиҳад, ки сайёҳони дохилию хориҷӣ дар шароити хубу мусоид қабул карда шаванд. Ноҳияи Сангвор шароити хуби сайёҳӣ дорад. Табиат, иқлим, ҳавои тоза, чашмаҳои шифобахш, кӯҳдараҳо, дарахтзорҳо, гулу бутаҳои табиӣ ҳама имконияти хуби сайёҳиро дорад. Дар ҳудуди ноҳия 7 меҳмонхонаҳои замонавӣ сохта ба истифода дода шудааст. Маҳз аз ин 7 адад меҳмонхонаҳо 5 адади он дар маркази ноҳия, ки бо тамоми шароитҳо муҳайё мебошанд ва дар як вақт то 60 нафар сайёҳонро ба қабул карда метавонанд. Дар заминаи фароҳам овардани шароити мусоид барои сайёҳон, ҳамчунин мутасаддиён ҷиҳати муаррифии ҳунарҳои мардумӣ нақшаҳои мушаххас тартиб дода, ин самтро дар хатсайрҳои муайян ворид намудаанд. Барои рушд ёфтани сайёҳӣ дар ҳудуди ноҳия хатсайри ягона тартиб дода шудааст. Дар ҳудуди ноҳия 2 ширкати сайёҳӣ Памир Пикс ва ширкати Шикори Шарқ фаъолият доранд, ки сайёҳонро ҳамасола барои тамошо ҷалб менамоянд. Ғайр аз ин мо дар ноҳия сомонаи сайёҳӣ ташкил карда шудааст, ки ҳама манзараҳои зебо, имкониятҳои сайёҳии ноҳияро дар шабакаҳои иҷтимоӣ муаррифӣ мекунад ва дар ҳамон сомонаи интернетии сайёҳии ноҳия гузошта шудаанд. Бо истифода аз имконият ва имтиёзҳои муқаррарнамудаи ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон дар соҳаи сайёҳӣ, дар шафати роҳи автомобилгарди Лабиҷар Тавилдара Миёнаду зиёда аз 60 иншооти сайёҳӣ аз қабили меҳмонхона, истироҳатгоҳ, ташноб, марказҳои савдо, бунгоҳҳои тиббӣ, нуқтаҳои таъмири нақлиёт ва ғайра бунёд намуда, бо мақсади муаррифии табиати минтақа амсилаи якчанд ҳайвоноти нодир гузошта шудааст. Ҳамасола ба ҳудуди ноҳия зиёда аз 300 нафар сайёҳони дохилию хориҷӣ ташриф оварда, аз манзараҳои зебову дилрабои Сангвор баҳравар мегарданд. Мардуми ноҳия мардуми меҳмоннавоз буда ва сайёҳони дохилӣ бештар ба зиёрати ин зиёратгоҳ меоянд. Ноҳияи Сангвор бо назардошти иқлим ва обу ҳавои тоза барои анҷом додани сайёҳатҳои аграрӣ, экологӣ, табобатию солимгардонӣ, таърихию этнографӣ, фарҳангӣ ва кӯҳнавардӣ мувофиқ мебошад. Аз ин рӯ мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия барои дар амал татбиқ намудани сиёсати ҳукумати мамлакат дар соҳаи сайёҳӣ чораҳои зарурӣ андешида, дар ҳамкорӣ бо ниҳодҳои дахлдор талош дорад имконияту зарфиятҳои мавҷударо ҳарчи бештар муаррифӣ намояд. Дар ҳудуди ноҳия боз зиёда аз 50 адад мавзеъҳои зиёратгоҳҳо мавҷуд ҳастанд. Зиёда аз 30 чашмаҳои шифобахш вуҷуд дошта. Кӯҳу дарраҳои ноҳия аз ҳайвонотҳои нодири аз қабили бузҳои кӯҳӣ, хирс, гург ва дигар ҳайвонотҳои нодир зиндагӣ доранд ва сайёҳони хориҷӣ махсусан барои дидани ин ҳайвонотҳои нодир бештар таваҷҷӯҳ доранд. Ҳавзи Кабуд. Ҳавзи Кабуд аз мавзеъҳои сайёҳии сарироҳӣ мебошад, ки дорои табиати рангини диққатҷалбкунанда аст. Дар атрофи ҳавз иншооти хизматрасонӣ бунёд намуда, барои қабули сайёҳони дохилию хориҷӣ шароити созгор фароҳам овардаанд. Хулоса, ноҳияи Сангвор ҳамчун ноҳияи дар замони соҳибистиқлолӣ таъсис ёфта рӯ ба рушд аст ва мардуми сарбаланди ин гӯшаи дурдасти мамлакат дар фазои сулҳу субот ва оромию осудагӣ зиндагии шоиста доранд.